Салом алейкум, салом бародаро, хуш омадем ба канали ман. Мо дар шаҳри Обниз ҳастем. Ду одамо хостанд ки кори хайр кунанд, кори хайрам карданд. Хела зиёд одамо хурсанд шуд. Ҳози ҳама дар хона шитагиай, зиёд одамо бекоранд, зиёд одамо мисол уже ҳамо маҳсулоти хӯрданишон ҳам кам мондагиай. Баъд рафтем мо харидем 4 халта картошка, пиёз, ба капуста харидем. Баъд рафтем 30 та макарон, 30 та равған, нон, орд, хела зиёд чизо. Ҳамо чизое ки мисол дар оила дар корай. Мисоли гап 40 оилара мо хостем ки ба ми як ҳафтаина авқотиҳошона, ҳами як ҳафтаина маҳсулоти авқоташона муҳайё кунем. Хай кадемам не ки то ҳол то 40 одама расидагӣ нестем. Ако кофтестем ҳамтари одамое ки мисол шароитшон камтараққӣ най. Ёфтем ҳам хазан задем, бурдем, додем. Не ки зиёд одамо нахостанд ки мо рӯи ӯра сиёмка кунем. Барои ҳамо ҳози ман айҳар ҳар ҷош мемонам, чунки дар шумоям видео скучно нагзара, то охирша тамошо кунен. Ҳози мо як хона омадем, беуҷара додем яду чизора. Ҳози мерем як ҷои дига, дар уснам ҳама чи доштааст, просто орд, равған надоштааст. Рости гап зиёд одамо нахостанд ки мо рӯи ӯра симат кунем. Ина мози амҷо омадем, як холашка равған, орд надоштааст. Ҳози метием инҷаш. Ман мехом рӯи ӯра симат кунам. ҳози мо як хонаи дига бо омадем. Ёрам зарплаташон оли надодагӣ будааст, яду камбудӣ доштааст. Бе ёрам хеле як пакет равған, хай картошка, пиёз, макарон, хеле чиз овардем. Рафтем. Ҳози мо омадем як ҷой дига. Ирам на фарзанд кадаст бугем. Амуда хела аввалш кам тарвазби. Хонаирам овардем ки яду чизора битем. Чунки худиш фуромада наметона, мо мебаремш. ҳози мо ина омадем, як апа будааст, фарзанд дора, не ки бекор будааст, хонаш дар обчужит. Дамура метем. Гир хато накунам, ага ҳозирашта 25 ҷо ки ай удам зиёд оилаҳода мо бурдем, нем хеле продукта то чанд хай ки тонистан ами бародаро кӯмак кардан, мисол ёрдам додан, хела зиёд одамошон хай хурсанд шудан. Саломат бошанд ами одамо. Ҳамаи шуморо дӯст дорам.